سلام، خبرهای رادیوی آزادی را از روز سه‌شنبه 24 می تقدیم میکنیم. روز 24 می پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان از وزیر امور داخلی روسیه ولادیمیر کالاکولتسف تقاضا کرد که حادثه حمله به کارمندان گورستان خوانسک همه‌جانبه تحقیق و مسئولان کشتار 3 شهروند تاجیکستان در حادثه روز 14 می به جوابگری کشیده شوند. این ملاقات در دوشنبه بعد انجام کار مشاوره وزارت‌های امور داخلی تاجیکستان و روسیه برگزار شد. در ملاقات با وزیر کارهای داخلی تاجیکستان رمضان رحیمزاده کالاکولتسف از او برای مساعدت و همکاری در باز کردن قضیه کشتار کارمند پلیس اندری گوشت و خانواده‌اش قدردانی کرد. این در حالی است که برخی منعقدان به برخورد نامنصفانه ساختارهای تفتیشاتی روسی به عاملان حمله به مهاجران تاجیک در روسیه تاکید می‌کنند. یکی از این قضیه‌ها حمله مرد نژاد پرست به شهروند تاجیکستان سلیمان سعیدов روز 8 اپریل در متروی مسکو است که او را از یک چشم محروم کرد. омбудсмени тоҷик зариф ализода ба мақомоти интизомӣ тавсия додааст ки нисбат ба ширкатҳои интернетрасон барои бидуни огоҳӣ бастани сомонаҳо чораи қонунӣ андешанд. дар маърузаи 24 майаш дар душанбе ки аз як соли вазъи ҳуқуқи инсон ва озодиҳои шаҳрвандон натиҷагирӣ мекард, ӯ гуфт бояд ҳаққи истифодабарандагони интернет ҳамчун истеъмолкунанда таъмин шуда шаҳрвандон пеш аз гузаронидани корҳои профилактикӣ огоҳонида шаванд. зариф ализода мегӯяд дар соли гузашта торнамоҳои хабарии мустақил ва аз ҷумла сомонаи радиои озодӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ борҳо баста шуданд. дар ҳоле ки ширкатҳои интернетрасон сабаби маздудшавии сайтҳоро маъмулан ба дарёфти амр аз боло ишора мекунанд, хадамоти алоқаи тоҷикистон борҳо дар ин робита изҳори бехабарӣ карда ва ё мушкилоти фанниро баҳона овардааст. ҳастанд баъзе сомонаҳое ки дар ҳақиқат аз ҷониби хадамот дастури бастани онҳо дода мешавад. ин ҳам бошад сомонаҳои ифротгароиву террористие ки ҷалби шаҳрвандонро дар он ҷо паҳн мегардад. ҳамин сомонаҳо танҳо ҳамин сомонаҳо яъне ки бо дастури хадамоти алоқа баста мешаванд аз ҷониби ширкатҳо. дар тоҷикистон ба мушоҳидаи созмонҳои мудофиаи ҳуқуқи башар маъмулан сайтҳои маҳдуд ва масдуд мешаванд ки дар бораи таҳаввулоти сиёсиву иҷтимоии кишвар матолиби интиқодӣ нашр мекунанд. дар рӯзи аввали амалиёти густардаи нирӯҳои ҳукуматии Ироқ чанд минтақа дар канораҳои Фаллуҷа аз зери назорати ҷангиёни гурӯҳи давлати исломӣ озод шуд. дар ин бора мақомоти расмии Ироқ рӯзи 23 май хабар доданд. нирӯҳои амниятӣ тавонистанд ба манотиқи Гармо, Шиҳобӣ ва Аз-Саҷар ворид шаванд. ҳукумати Ироқ аллакай ин амалиётро муваффақиятомез номидааст. дирӯз дар боғи ирами шаҳри душанбе як сайри умумӣ бахшида ба рӯзи ҷавонон доир шуд. дар ин чорабинӣ раҳпаймоии донишҷӯёну мактабиён ва як силсила озмунҳои варзишӣ, маърифатӣ ва фарҳангӣ ташкил шуд. кумитаи ҷавонон, варзиш ва сайёҳии Тоҷикистон мегӯяд ин гуна чорабиниҳои дона дар саросари ҷумҳурӣ доир шуданд. Ба қавли мақомдорони ин кумита дар ҳоли ҳозир ҳадди ақал 70% аҳолии Тоҷикистон ҷавонон мебошанд. 6 миллион аҳолиро ҷавонон ташкил медиҳанд ва ҷавонони аз синни 14 то 30 сола 3 миллиону 200 ҳазор нафарро ташкил медиҳанд. албатта имрӯз давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми тадбирҳои судмандро ҷиҳати ҷалби ҷавонон ба корҳои созандагиву бунёдкорӣ роҳандозӣ намуда истодааст. яке аз мушкилиҳои ҷиддии ҷавонони Тоҷикистон бекорӣ мебошад. аз ин ҷост ки дар миёни наздик ба 1 миллион муҳоҷири кории тоҷикӣ дар Русия ба сар мебаранд, бахши бузургашро ҷавонон ва бахусус ҷавонони соҳибмаълумот ташкил медиҳанд. ҷонибек Муродов, овозхони попи тоҷик, баъди анҷоми силсила консертҳояш бо Шабнами Сурайё дар шаҳрҳои Москву Санкт-Петербург мегӯяд аз истиқболи гарму бесобиқаи ҳамватанон дар Русия дар ҳайрат мондааст. консертҳои ин ду овозхони маъруф рӯзҳои 22 ва 23 май бо ташаббуси намояндагони ҷомеаи тоҷикони Русия ташкил шуд ва бо шӯру шавқи зиёд барпо гардид. концерти Москва бисёр ба дараҷаи олӣ гузашт. тақрибан 2500-3000 мардум фақат ҳами саҳнаи буданд, суратгирӣ. дар Питерам тақрибан аз 800 то 1000 нафар буд. мардум бисёр маст, бисёр ёдкарагӣ бовар кунед қаддар мо як гарм қабул карданд ки ман рости гап хеле умед надоштам ки публикаи мо дар тоҷикое ки дар Русия хеле энергияю гӯё ки публикаи Амрикою Аврупо боем.
дар ин консертҳо шабнам ва ҷонибек ҳам дар алоҳидагӣ ва ҳам дар дуэт таронаҳои маъруфу шинохтаи худро пешкаши ҳаводорон карданд. ҷонибек муродов мегӯяд, бо сабабҳои фаннӣ консерти онҳо дар шаҳри Екатеринбурги Русия ки қаблан эълон шуда буд барпо намешавад, вале умедвор аст ки баъди ин барномаҳои ҳунарии онҳо дар миёни муҳоҷирони тоҷик дар шаҳру манотиқи Русия бештар хоҳад шуд. ва ахбори бештар аз инро дар сомонаи озодӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ фейсбук, одноклассники ва твиттер пайдо кунед.